Салом ба ҳамаи тамошобинон. Имрӯз дар бораи сервер гап мезанем. Бисёре аз шумо дар бораи сервер шояд шунидагӣ бошед, шояд маълумоте дошта бошед, шояд ки дар амал бо он сару кор гирифта бошед. Сервер ин компютери пуриқтидоре аст, ки барои нигаҳдории иттилоот, дастрасӣ дар фосила ба ин компютер ё ин ки коркарди иттилооти бениҳоят бузург лозим мешавад. Имрӯз зоҳиран мебинем, ки намуди он чӣ гуна аст ва дар амал мекушоем ва аз назар мегузаронем таҷҳизотҳои дохилаи серверҳо. Пас моро ҳамроҳӣ кунед, меравем. Сервере ки имрӯз баррасӣ мекунем, истеҳсолкунандааш ширкати HP. Дилхоҳ сервер дар қисмати болои худ ҳамин гуна стикери иттилоотӣ дорад, ки дар ин ҷо логин ва рамзи сервер аст, ки тавассути он мо метавонем серверро мониторинг кунем, яъне аз назар гузаронем рафти кори системаро. Дар қисмати чап бошад процессори он ифода шудааст ва бандари VGA. Ва дар ин ҷо боз мебинем 12 слоти хотираҳои доимӣ ё ин ки колкия мегӯям дар баъза ҳолат слот. Дар қисмати рост бошад тугмаи power, яъне фаъол кардани сервер ва бандари USB. Ҳамин гуна намуди зоҳирӣ дорад. Акнун барои баровардани хотираи доимӣ, яъне тугмаро пахш карда кашола медиҳем ва берун мебарем хотираи доимиро. ҳаҷми ин хотираи доимӣ 300 гигабайт аст ва дар як дақиқа 15000 маротиба давр мезанад. Хоб, биед акнун аз қисмати пушт аз назар мегузаронем, ки дар қисмати пушт чӣ функсия ё ин ки компонентҳоро дорост. 4 бандари Ethernet ситивой мегӯям ва бандари консол барои идоракунӣ ва бандари ILO дар баъзан серверҳо iDRAC мегӯям ва 4 то бандари USB. Дар ин ҷо 2 то манбаи барқ ё ин ки блок питания мегӯем, ки 750 ватт иқтидор дорад. Инҳо дар ҳолати яктоаш аз кор баромадан, дигаре пурра кори блок питания дигареро ба худ мегирад, яъне сервер кори худро қатъ намекунаду давом медиҳад, ҳамчун резерв ё захира. Барои кушодани худи система, яъне мо аввал бояд болтро топ диҳем, пас он ҳамин гуна шаклкатӣ мекушоем. Ногуфта намонад, ҳар мартибае ки шумо мекушоед, дар система сабт мешавад кришкаи онро вақте мекушоед. Дар ин ҷо яъне плата монандӣ ба компютер дорад, яъне хотираҳои фаврӣ, боз хотираҳои фаврӣ ва ду радиаторе ки мебинед дар зери ин протсессор ҷойгир аст. Ҳамин тариқ кулерҳо, яъне бодбез мегӯем барои мӯътадилсозии ҳаво. Ҳар як кулер метавон иваз карда шавад. намуди зоҳирии серверҳо чунин мебошад. Ташаккур ба диққататон. Лайк монед, дастгирӣ кунед, ба дигарон низ тавсия диҳед.